Мана дӯстони азиз, арбаҳои вагони, дучархаҳои вагони истеҳсоли Корея дар як гӯшаи бозор. Ако арбаҳотон аз чанд пул то чанд пуле? Аз 500 сомон то 1000 сомоне. Мана мебитон любой намудаша тайла карда харидорӣ карда рафтан мегиритон. Ин сурхатон чанд пул ако? Алюминий ё оҳан? 950 сомон. Металлош алюмин дӯстони азиз, савук. Инҷанда арбаҳои дески, дучархаҳои дески. Ё аз 250 сомон то 400 сомоне нархи фурӯш. Боз савдо мешавад, харидор шуда битон, ҳамааш бе скидка ҳай дӯстон. Ин ҳамин майдаш чанд пул нарх ко? Ман 250 сомон. 250 сомон. Ин то чанд солаҳое ако? То 5 сола. То 5 сола. А 5 сола боло мегӯ. А 5 сола боло гуфтан, ин 3 соли Корея дӯстон, вагон кади омдагӣ. Ин сурхатон чанд пул ако? Ин 1200. Алюминий? Не, не. Оҳана? Металл бинах 1200 сомон. Ин чизе навротоша? Ин простой, скоростной. Простой скоростной 1200 сомон ҷои шудааст гуфтасия. Российский истеҳсоли Россия. Сборка да? Мана дӯстон, агар хоҳишманди ҳамин дучархҳои замонавӣ харидорӣ кардан хоҳед, ман ин бозори якшанбе бозор ҳама намудаш ҳаст. Дучархаҳо аз ҳамин 5 сола, 2 сола, 3 солаҳо сар карда то одамои калона ҳама намудаша омда харидорӣ карда метавонтон. Бозор дар авҷ дӯстон, мана. Ё чанд пули ин шумо? Ин арбаҳо чанд пули? А чанд пул то чанд пуле? Аз 500 сомон то 1300 сомоне. Мана дучархаҳои замонавӣ. Ин задаш чанд пул? 500 сомон будааст, раскладной мешавад дӯстон. Яку нағзиш чизе, ҳамин ягон кӯ равитон ба ҳазур раскладной кида майда кида гром рафта мешавад. Инаш чанд пул? 1100. Чизе навротоша? Чизе навротоша? Ин корейский алюмин. Корейский алюмин? Скорость нав, ин солаи 2016. Скоросташ автомати нав будааст. Солаш чанд? 2016 гуфтозиям соли бароришаш. Выпускош нав, мордош нав дӯстони азиз. Ин ҳам ҳамон бойна? Ин просто камтар фақат покрышка фарқ на халос. Ин фақат ҳамин покрышкаҳош фарқ мекардааст. Покрышка стрелка дор, инаш мана майда майда мана хе. Горни. Инаш горни не, а? Ин чанд пул? 800 сомон боз савдо мешавад. Дӯстон, боз бинҷанда мана як намуди 1300 сомон. Нараш ҳамин гузозия. Ин алюмин, а? Алюмин бо бизе минки вилкаш намешавад. Хоҳед моя кадар, хоҳед сахт. Алюмин номаши вилкаҳош регировка дор гуфтосиям. Ин истеҳсоли Корея, а? Корея. Чархаш 8 будааст. Скоросташ автомат, выпуски нав, солаш 2016 гуфтосиям. Ин ҳамин ҷоша регировка мешавад. Хоҳи мулоим мекунӣ, хоҳи сахт мекунӣ гуфтосиям. Ин сахту мулоимаш зе қадоғ замеяд. Қадоғ шояд худдор регировка, ҷои қадоғдор ча муоим кунам мегӯ. Ҷои қадоғдор бошад, ман инҷиша мулоим кида ҳай мекунед гуфтосиям, ҷои сахт бошад, сахт кида ҳай. Ин нархаш чанд? 1300 сомон боз савдо мешавад. Мана агар шахсоне ки хоҳедтон ҳамин дучархаҳои замонавӣ харидорӣ кунедтон, телефонтон ҳамин? Чанд? Невртон чанд то? 92 кери, а? Телефон барои маълумот 92 977 25 25. Марамат занг зинтон ва ҳамихи дучархаҳои замонавие харидорӣ кунтон дӯстон. Мана дӯстони азиз, дучархаҳои замонавӣ нархаш аз 400 сомон то 1500 сомоне. Мана ин дучарха ин истеҳсоли куҷо аст? Корейский будааст, алюминий, алюминиевый. Фирмаш немецкий гуфтосия. 1500, скоросташ автомат ми? Автомат 8-ге дӯстони азиз, мана. 8 чархош ай, педало шише. 1500 сомон бо савдо мешавад. Нам регировка мешавад инҷо ошико? Простой, а? Простой будааст, бе регировка. Инҳо ченед? 550 550 сомони тизе наворотоша? Навороташ тизева? Ҳамаш простой, а? Фақат ду амортизатори простой будааст дӯстони азиз. Ин раскладнойтон чанд пул? 500 сомон, мана раскладной. Инҳои куве гишта будан ба удобно, қат кида гуром рафтан мегирид. Мошинга гуром монда, упаковки тайёр. Мана дӯстон, нарх аз 400 сомон то 1500 сомон. Марамат. Ҳай гонишнитон чанд буд? Гонишни 700 сомон. 700 сомон гонишни оҳан. Марамат агар шахсоне ки мехоҳанд ҳамихи соҳиби дучархаҳои замонавӣ бошанд, марамат ҳозир рақами телефоншонам мефаҳмем. Телефонтон чанд го? 889. Телефон барои маълумот 92 889 97 75. Марамат занг зинтон ва соҳиби ҳамихи дучархаҳои замонавӣ шавитон дӯстон. Дӯстон, чӣ хеле ки дида истодед, дучархаҳо зиёд. Мана бисёр дучархаҳо зиёд. Ҷое ки мо қарор дорем дар инҷо мисол ҳам скутер ҳаст, ҳам дучархаҳои замонавӣ ҳаст, ҳам запчастҳои скутер, запчастҳо барои мошин, ҳама чиз ба фурӯш гузошта шудагӣ. Ин арбаҳо аз чанд пул то чанд пул? Аз 500 сомон то 600 сомон дӯстон. Ин сесоли куҷо? Корейский вагон, а? Арбаҳои Корея. Вагон. Леспо чанд пул? Леспо 600 сомон леспо раскладной дӯстон. Мана агар хоҳитон марамат мебитон вибир калон инҷаве. Любой намуди дучархаҳо аз ҳамин ба гуфти гапо аз 4 сола 5 сола сар карда то одамои калонба ҳама намудаш ҳаст. Ин чанд пул ин арбе? 700 сомон. Ин тизе навороташа? Навороташ? Скоросташ автомат. Чархаш чанд ти? Ҳафтаи, а? Ҳафтаи чархаш 700 сомон дӯстон. Мана дӯстон, ин буд маълумоти кӯтоҳ дар бораи дучархаҳои замонавӣ. Агар навор писанди шумо бошад, марамат обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Мана дӯстони азиз, кӯна бозор ҳар ҳафта рӯзи якшанбе ҳаминҷа савдои калон мешавад. Инҷа лаби каналам мегӯяд. Агар шахсоне ки ҳозир моро тамошо карда истоданду берун аз ҳамин диёр мебошанд, медонанд ки инҷа лаби канал кади машҳур. Мана основной номи асосиш лаби канал кӯна бозор. Дар инҷо 1001 майда чайда гуфтани гапҳои мехи ҳама чӣ ки хоҳад буроварда мегарданд, ба фурӯш мебуроранд. Ҳама намуди майдачайдаҳо ҳамин асосан рӯзи якшанбе дар ин бозор бароварда мешавад. Инҷа боз як бор дигар таъкид мекунем, ки бо номи Лаби канал машҳур мебошад. Ҳамин любой кас агар вай бошад, мегӯем ки як рафтем Лаби канала бинем, мисол ягон чизе ки сахт зарур, запчастҳои сахт заруре, мисол мегӯем ки рафтем як Лаби канал бибуроем гуфта. Мана сих кабобои замонавӣ, мана гӯштин, қиммагин, мурғин. Интернет бе. Интернет бе. Як тамошо кунад одамо. Ҳеч мо фромдагитон, чизатон фромадам ки? Ҳама чизҳои майда чӯида дар ин ҷо ба фурӯш гузошта шудагӣ. Нормальный нарх мегӯяд, ама азон ки ин буд камтар навор аз кӯҳнабозори Якшанбозор. Агар навор писанди шумо гардида бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Моро бо наворҳои рангорангу диққат ҷалбкунанда пайгирӣ намоед.